Салом духтаро, медонам ки бисёр интизор будем ки кай распродажаи итальянка мешава. Ина марҳамат итальянкои фасони хушрӯ барои шумо распродажа шудаги оригинал сангои Сваровски. Гилора нигоҳ кунед, чӣ хел гилои хушрӯ. То охири навора тамошо кунед. Ҳозир дигарошам нишон метам, нигоҳ кунед. 180 кам набуда, на? Ҳозир бошад 160. Ина сангш беҳад фасон задаги 160 сомон. Марамат ишаишта хушрӯай, ишаишта хушрӯ рангора бинен охи. Чӣ қарангакои фасон. 160 сомон як либосаш бо медонед хушхабар да чиай. Касе ки оптоби мегира, оптобиш боз ҳам арзонтар мешава. Тамоша бидони азиз, марҳамат интихоб кунен. Дара ва как шумо да доставка мекунанд ва иро бинен итальянкаи оригинал. Духтаро бовар кунен итальянка бигирен роҳат мекунен ами тобистонда мулоим, форам, шушта мепушен ҳичи намешава. Ина ин сафедчам аст диден. Духтарако бисёриё сафед мепурсанд, ина сафедчам ҳаст, мана сангоша нигоҳ кунен. Сангош ҳамаш сангои хамиллион сангои фасони хушрӯ. Ина кадомиша дидестен, ина ицвечамада махқул шед хушрӯ ай сериям. Фасон мана марамат. Хулас духтарако навора тамошо кунен, аз рӯи навори намхе скриншот карда равон кунен. Дарра ва как доставкатон мекунанд. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Итальянкои оригинали якум сортай тамошо бино. Мулоимай нигоҳ кунен. Гоҳ хелошо зибромадагай паделка. Хеле шохака на? Ай бошад дига хелай духтаро. Болош не ранги атлас виай. Ози дохилшам нишон метам ягонташа. Бинен мана. Бинен да чӣ хелай. Хулас ҳама намуд фарқ кунандай. Беҳад фасонак ина гилора диден. Гилои фасон. Эй бо гилш дига хебдай диден. Гилои шерс. Беҳад фасонак. Нарх дастрас. Инамия махқул шуд хушрӯ. Тобистон да кирта мекунен, роҳат када мепушен духтаро. Барои туҳфа мегирен, барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. Ина беҳтарин варианто. Сангои дизайн задагиай нигоҳ кунен. Санго пуррай. Санго ҳамаш сангои ваяй чӣ меган? Инам хеле Сваровски оригинал. Ва ичия иқахшуча. И расветка дора? И сафедака диден? Итальянка. Мана марҳамат итальянкои фасони хушрӯ дар анамин распродажаи имрӯза. Иам ҳамин нарх. Ичия материалош? Ай духтарако и халадокай ҳамихе хушрӯвай. Мана мараман ман навор доштум, ино қиматар буда, на наворда. Ина бо акция шидагиай нигоҳ кунен. Инош халадокан. Диден? Иам ҳози ҳами акция шидагиай. И медонен хубишда че. На рангш мерава. Итальянкашам ҳам хелай. На обда медроя хулас ҳама тарафай санга бинен чи хеле хушрӯ задагиай. Акция шидагиай 160 сомон. Ина кадомеша мегирен 160 сомон. Успед кунен ки тамом нашава. 180 сомон кам набуд. Камуш. И 220 буд. Вай духтаро мана то ида намино 220 буд. Ҳозир боша барои шумо 160 сомон шудагиай. Мана ҳамаш рангои фасон, ҳамаш рангои хушрӯ. Ва и фиолетови шабинен. хушрӯи ба духтаро. Мана марҳамат интихоб кунен. Дара ва как шумо да доставка мекунанд. Ина электрашам ҳастай. И хубиши айки утюг намекунен духтарако ҷинҷ намешава.